ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, 1 июни мо квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар вилояти Суғд, яъне ки шаҳраки Истиқлол, декомада квартира дар вилояти Суғд. дӯстони азиз, хулоса кухни 3x3 дета балкон дорад. ремонти хона 70%. нашоди оби светиш ҳамаш қоида. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, магазин, балниста ҳам ҳастай. дар хона барои зиндагӣ кардан, дӯстони азиз, тайёрай. ремонташ 70% иваз карда мешавад ба ягон Toyota Fielder ё ин ки Sprinter ё ин ки Hyundai Porter қади иваз карда мешавад. ба нарх қати пул қади 110 000 сомониш мегӯяд, бо савдои хуб мешавад. касоне ки аз номи канали мо арзонтеча гап занад, иншоалло ки муомилаи хубам дорад. номерои ватсапшон, номерҳои дастишон дӯстони аз мунагай, марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки деҳаи Фириштиш мегӯянд. дар хона ремонти хуб кардагиай. 4 сотиқи замин. нархи хонаро 230 000 сомон мегӯяд. чортарафи хона бо симемлок маҳкам кардагиай ва дарвозаи хушрон часпондагиай. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаро бо диққат тамошо кунед. касоне ки аз шаҳри Ваҳдат, яъне ки аз тарафҳои деҳаи Фириштӣ хона кофтиста бошед, хона ремонти хуб. дар хона 4 сотиқи замин. нархи хона 230 000 сомон мегӯяд. номерҳое ки дар рӯи экран мебинед, дӯстони азиз, номерҳои ватсапша. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. иншоалло ки дар ин канал ҳама рӯза хонаҳои арзон пешкаши шумо мекунам. раҳмати калон ба рӯи дастгиритон. дӯстони азиз, 3 июни мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи дашти Беди Калонаш мегӯянд. 4 дар хона, хулоса хона деэтажа. дӯстони азиз, 4 дар хона ва 4 сотиқи замин. дар хонаш 6x3, яъне ки дарозиш. дар хонаи дигараш 5x3. нархша 200 000 сомон мегӯяд. ремонт кардагиай, даромада зиндагӣ кардан метавонед. дӯстони азиз, марҳамат кунед, бо диққат хонаро тамошо кунед. дар шаҳри Ваҳдат хона ҷои хубай. нархаш 200 бо савдо мешавад. телефонно барои тамос 915 71 41
71 41 55 занг бизанед, маълумот пуру аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи фурӯши навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чароғчӣ, масоҳати замин 10 сотиқ замин, 4 дар хона, хулоса ҳамоми дохилӣ дорад ва техпаспанд дорад, манзилҳои ёрирасон, ошхона дорад, ҳамон беруна, дегдонхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, боғ дорад, яъне ки 30 дарахти мевадиҳанда дорад, яхдон, кондитсионер, мошини ҷумъашӯӣ дорад, дата антен дорад. дӯстони азиз, 10 сотиқ замин, 4 дар хона, нархи хонара 399 000 сомон мегӯяд. ҷамоати Ҳасан Ҳусейн, деҳаи Чароғчӣ, марҳамат кунед. телефони барои тамос 902 80 70 70. занг бизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 5 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи 5, деҳаи Мирзаянд, дар хона. дӯстони азиз, 8 сотиқ замина, нархи хонара 60 000 сомонӣ мегӯяд. дар ноҳияи 5 айни ҳол қарор дорад. дӯстони азиз, ина марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас мебошад. 8 сотиқ замин, 60 000 сомонӣ. телефоно барои тамос 938 33 41 51. занг бизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 6 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. хона аз 4 хона иборат буда ва як ҳамоми дигар дар даруни хона ҳастааст. тиашка дорад, свечам кашидагӣ ҳасташ, шкатулка кардагӣ, 4 потолок, 6 тирезаи пластикӣ дорад. хулоса дӯстони азиз, дари главни часпондагӣ, шкатулка ҳамаш кардагӣ, 4 дар хона, 4 сотиқ замин, нархи хонаро 160 000 сомонӣ мегӯяд. нашоди оби светиш ҳамаш ҳастай, оби нӯшокӣ, шаҳодатномашам дӯстони азиз ҳастай. марҳамат кунед, телефоно барои тамос дар экрани шумо занг бизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 7 хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабуз. 3 дар хонаҳай, 6 сотиқ замин, дар наздикиаш мисол бунгоҳи тиббӣ ҳастай, 6 сотиқ замин, 3 дар хона барои зиндаги кардан тайёрай. мо дар видеои имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстӣ. дар хонаи дӯстони азиз, 3 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам ва дарвозаи сабзам часпондагӣ, чорёк дорад. дӯстони азиз, кухни, баня, 4 тарафи хона маҳкам. нашуди документош ҳамаш сатҳоизан ва оби свети пасттерн ҳастад. дӯстони азиз, ина марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед. нархи хонара 220 000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. номерҳои ватсап шумонагаи марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, номери ватсап шумонагаи занг бизанед, маълумоти пуру аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, 2 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳастай дехонага 32 метри квадратӣ мебошад. ҳоҷатхона, ванна отдельна ва заминаш 2 ба 7 дарозиш, сотиқаш нестай, хулоса сотиқ нестай.
як тарафи хона фурӯхта мешавад. Хона дар стари аэропорт қарор дорад. Свет об 24 соата ҳастад. Документош ҳамаш 100%. пеши части комендатура аз сари роҳ 100 метр. мактаби 16 ва 31 дар наздикӣ ҳастад. бозорчаи авиатора Садик ҳамаш дар наздикӣ. дӯстони азиз, ҷо барои мошинмонӣ нестай. алиш намешавад на ба мошин ва на ба хона. фақат суми алиши нақша 220,000 сомон. дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг мезанед. илтимос гуфтага аз соати 16:00 занг мезанед. марҳамат кунед, маълумот пурра аниқтари хонаро дӯстони азиз аз худи сиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Туто. 3 дар хона ва 10 сотиқ замина хулоса барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз тайёр. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз хонахар бошед, бо нархи 150,000 сомонӣ бо савдои хуб мешавад ва савдо дар назди ҳамин хона. хулоса дӯстони азиз, қишлоқа дар даруни қишлоқаи хона марҳамат 10 сотиқ замин 3 дар хона. телефона барои тамос 911 16 28 58. занг мезанед, маълумот пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас намоед ва дастгири моро дӯстони азиз ҳаргиз фаромӯш накунед дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиямон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки ҷамоати Турсун Туйчевш мегӯянд. 3 дар хона ва 10 сотиқ заминай. хулоса дӯстони азиз, хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. 3 дар хона барои зиндагӣ кардан хулоса дӯстон тайёрай. 10 сотиқ замин нархи хона 180,000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Турсунзода хонахар бошед, нархаш 180 бо савдои хуб мешавад. ина дӯстони азиз, хона ремонти хуб. телефоно барои тамос. хулоса 3 тарафи хона маҳкамай ва нашоди обу светаш, нашоди документо ҳечи гуфтагӣ нестай. номерҳои ватсапш мондагия. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Зафар, яъне ки тарафҳои Зарафшон мегӯянд. 3 дар хонаҳай ва 2 сотиқ замин. 3 дар хонаи ремонти хуб кардагиай. нашоди обу седаш ҳама 100%. документош хуб ҳастанд. нархи хонаро хулоса 290,000 сомон мегӯяд. маълумоти бештаро тариқи ватсап, номерҳои ватсап дар экранҳои шумо 985 17 04 01. марҳамат кунед, дӯстони азиз, касоне ки дар комментария аз шаҳри Душанбе хона гуфтагӣ биден. ина хонаи фурӯшӣ бо нархи 290,000 сомони 3 дар хона. хулоса дӯстони азиз, кухни ҳамаш қоидавия барои зиндагӣ кардан тайёрай. фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. занг бизанед, маълумот пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас намоед. аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед, чунки дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, замини фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Гулбоғ. 6 сотиқ замина, 3 хона, фундаментиш рехтагия. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи замина 50,000 сомон мегӯяд. бо савдои хуб мешавад. вариантҳои алишем ҳастаи ба мошини астраҷиқати иваз кардан мешавад. дӯстони азиз, касоне ки заминхар бошед аз шаҳри Кӯлоб, марҳамат кунед, замини фурӯшӣ 6 сотиқ замин, 3 хона, фундамент рехтагӣ бо нархи 50,000 сомонӣ. номере ки дар дори экран мебинед дӯстони азиз, номерои ватсапш 918 30 марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгири шумо пешраи мост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, ҳамон каса хуб ҳастед? аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. моро як модари инвалид, яъне ки як модари маъюм муроҷиат кард ки бачаҷон, илтимос мода як аробача намерасад барои ҳайкадан ва барои роҳ гаштан.
یک аробача намераса ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. Дӯстони азиз, хос аз барои Аллоҳ карта картаи худам нест, карта картаи худшон. ва дӯстони азиз, карта ба номи Кенҷабоева Назира мебурояд. номерҳое ки мисол дар ҳамин корти Душанбеситӣ пайвастанд 901 61 73 61. номерои картаи Душанбеситӣ мондагиай. аз ҳаматон хоҳиш мекунем, марҳамат, дастгирӣ кунед чӣ қадар ки метонед. иншоалло ки боз ҳамон қадар хубтарак беҳтарак мешавад. агар ки бовар накунед, номерош мондагиай, занг мезанед. картаи Душанбеситӣ дӯстони азиз, мисол чӣ қадар ки метонед, 1 сум метонед, 10 сум метонед, 100 сум метонед хайр кунед. штоби ҳамаи як дастгирӣ, ҳами як калиаскаи хуб ва беҳтарин харем дар ҳаққи ҳамаи ғарибоне ки дар Федератсияи Россия кор кардесанд, дар ҳаққи ҳаматон дуо кардагиар ва дар ҳаққи ҳамаи одамои мисол хайрхоҳ дуо кардагиар. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, иншоалло ки беҳтарин мешавад. خدا